мехоҳем дар интернет машҳур шавем. Ягон ҷой қинӣ надора. Якм як кори максимални беақлӣ кунед. Чӣ ба гӯш пор кард? Охир ман туркам. Ман дига ҳеҷ реалиш карда наметонам. Фанташкам дарду. Эй, красавчик, слушай меня. Акбарчи хели сози саломатиёт созай. Тарсидӣ? Натарс. Дуюм, видео карда ягон каса пас занед ё ақорат кунед. Ашоти нами чирма чӣ гуфтани гӯшгӯи харбини намхели папал мешай намхели сини сайкалан бала намхели чихтаки кадом холашкаи охи нами ягон маъракада гуфтаги ахса мезанам инами касофата суруча ина гузидагия инами ширагия Я тамом. Эй, тайлоқ. Чӣ дар кор ҳамича публикатсия мегӣ? Агар аи дамроҳи осон ковен, просто пешпои хурда ғалтен шуморо ҳатман сиёмка карда дар Parviz TV мепартоянд. ҳақиқатро мехоҳед? пас Parviz TV-ро пайгирӣ кунед. Parviz TV бақав видеоро. Салому алайкум Parviz TV. Носки харидем ҳозир. Ака Parviz TV ина нигоҳ кунед ки гудака дар гиҷо чӣ мошинҳои каристааст. салому алайкум ака Parviz TV намҷа садбаргай Parviz TV бақав аварият. ҳодиса ТВ-да шарманда кадан суратҳои гулиша мондан. Бале, ҳамин гуна контент мекунанд имрӯз. Лекин барои чӣ? Барои чӣ баҳсҳои оилавӣ ва блогерои нимкола миллионҳо тамошобин доранд, вале контенти фоидаовар не? Барои чӣ модда шудае ки ба ҷои ёрдамкунӣ одамо телефонашона буроварда сиёмка мекунанд барои Parviz TV? Имрӯз мо мефаҳмем чӣ гуна шабакаҳои иҷтимоӣ девонаҳоро машҳур мекунанд. Барои чӣ дигарҳо хирсанд мешаванд агар ягон кас мушкилӣ дағалта ва ҳамаи ин чӣ таъсир мерасонад дар ҷомеа? алгоритмо ганда осонанд. Дар шумо ҳамун видеои пешниҳод карда мешавад ки бисёр тамошобин ва лайк доранд. Мисол, Parviz механикаи квантира мефаҳмонад. Иҷода 4000 тамошобин дорад. Ана ин видео боша 5 миллион тамошобин. Ака хулосатона хитом бироре. Илм омӯхтан не, хубтараш ягон девонара бинам дар комментария ақуратш кунам. Чӣ қадаре ки эмоция бисёр боша, ҳамон қадар тамошобин зиёд мешавад. Ай ҳамин сабаб видеоҳое ки шуморо ғазабонӣ мекунад, механдона ё ба хашм меорад, дар топанд ва гунаҳгори асосӣ дар иҷа худ монем. 2-3 соли охир дар Instagram саҳифаҳои хабарӣ пайдо шудагиянд. Parviz TV ё Ҳодиса TV. Лекин чӣ гуна хабарора ё нашр мекунанд? Боз як зани дигара қапиданд. Хабар? Не. И як беобрӯ кардани дигар касе. Ҷанг дар кӯча? Хабар? Не. Ду беақл ҳамдигаришона задестиянд. Зани якум бо зани дуюм ҷанг. Хабар? Не. И як лаҳзаи оддии зиндагӣ. Ака интизори хабари нав мешем. Чӣ гуна як зан дар автобус ахса зад. Ай ҳама ҷои безебиш ҳамие ки ин видеоҳоро худи одамо мепартоянд, яъне одамои оддӣ ё журналист ё блогер нестанд. Ранги мову шумо одамои оддӣ. Ду кас ҳамдигариша лату кӯб кардесиянд дар кӯча, ба ҷои халос кардан телефонашона буроварда Ҳодиса TV ё Parviz TV биқаб меган. Барои чӣ ин корро дар ҷомеаи мо зарари калон мерасонад? Ҳар як чунин навор моро бераҳмтар бадгуфтор мекунад. Мо дигар ба мушкилоти дигарро ҳамдардӣ намекунем, баръакс лаззат мебарем. Ай ҳама бадтар ин таъсири эффект талпӣ мебошад. Эффект талпӣ ин як феноменае ки одам дар ҷомеа хусусиятҳои худша гум мекунад ва такрор мекунад чизеро ки дигарон мекунанд. Чӣ қадаре ки ин намуди контент зиёд шавад, ҳамон қадар зиёд одам рӯбардор карда такрор мекунанд. Барои чӣ ин қадар одамода писандае ки дигарора пас зананы таҳқир кунанд, ба гуфти хичор насиҳат кунанд. Ду роҳ вуҷуд дорад ки одам худша хуб ҳис кунад. Пешравӣ кардан, дониш омӯхтан, дар болои худ кор кардан ё ин ки як каса пас задан, таҳқир кардан, то ки одам худша хуб ҳис кунад. маҳз барои ҳамин ин намуд хабарро миллионҳо тамошобин мегиранд. Одамо хирсанд мешаванд агар як оила вайрон шавад. Барои он ки ҳамаи ин хабарро ай мушкилоти худшон дур мекунашонанд. Интернет дар дасти моҳай. Ӯ метавонад моро боло бардорад, моро ҳамчун миллат ба дигарон муаррифӣ кунад ва метавонад моро пас занад ва ҳамаш аз худи мо вобастааст. Барои мисол, ҳамсояи мо узбекоро мегирем ва ё беҳади бад фаъоланд. Ҳар як блогери нав пайдо шавад, як армия шуда дастгирӣ
дастгирӣ мекунанд. Ҳар як варзишгарошона ба лайки комент дастгирӣ мекунанд. кадом видеои лайкҳои бисёр просмотрҳои бисёр айпештон бироя, агар комментария бидроен ҳатман байрақи ӯзбекора мебинед. маҳз ба ҳамин роҳ ва ё тонистанд ки худшона ба ҷаҳон муаррифӣ кунанд ва ё исбот карданд ки сарҷам ҳастанд, қавӣ ҳастанд. дар тамоми ҷаҳон ош ҳамчун таоми миллии ӯзбекӣ муаррифӣ шудагиаст. оше ки тоҷико бировардагианаш. чӣ гуна карданд? албатта ки тариқи интернет. мо боша чӣ кор мекунем? ягон блогери нав бироя, ба ҷои дастгирӣ мо чӣ кор мекунем? гапҳои қабеҳ менависем, то ки дилаш мона дигар накуна короша. ба ҷои дастгирии блогерое ки дар ҷомеа фоида меора, мо чӣ кор мекунем? чӣ ҷангу разбори шава сёмка карда дар Parviz TV мепартоем. мо ин намуд контенти хабарира пеш мебарем. барои шумо як челлендж тайёр кардам. дар комментария ссилкаи як бародара мемонам ки ӯ нав блогерира сар кардагиаст. ин бародармон контенти илмира бо забони оддӣ карда ба шумо пешниҳод мекунад. ҳолате ки дигар тарафи замин бо сардии сахт ва марговар рӯбарӯ хоҳад шуд. ҳозир тақрибан 400 обуначӣ дорад. мо бояд ками кам 5000 обуначӣ ҷамъ кунем. медроем обуна мешем ва нишон метем, то чӣ андоза мо дастгирӣ мекунем тоҷикои худмона. мегем ку пеши русуда қадр надорем, мора одам ҳисоб намекунанд. ё умуман ба назар мерасад ки бисёриҳо шикоят мекунанд тоҷик қадр надорад дар ягон ҷо. мехоҳем қадр дошта бошем, мехоҳем ҳурматмон кунанд. биёен аввал худмона ҳурмат кунем. дастгирии блогеро ин маънои дастгирии як ҳамватани худ аст. дастгирии варзишгаро ин маънои ифтихор кардан ба миллати худ аст. дастгирии контенти муфид, яъне илмӣ, фарҳангӣ, таърихиву дигар ин маънои боло бурдани сатҳи фикронии ҷомеа ҳаст. тамошо накунед ин намуд хабарҳо ё блогерои нимкулара. чӣ қадаре ки тамошобин кам гира, ҳамон қадар тезтар ё несту нобуд мешаванд. проблемаҳои семейнитона сёмка карда дар Parviz TV роӣ накунед. бовар кунед обурӯ намегиред. дар блогерои хуб обуна шавед. блогерое ки видеоҳои босифат мекунанд. вақти худшона дар сёмкаву монтаж бисёр сарф мекунанд, меҳнат мекунанд. блогерое ки видеоҳошон маъне дорад ва ба ҷомеа фоида меорад. алгоритмҳои шабакаҳои иҷтимоӣ шумо дар чизеро нишон медиҳад ки шумо дар ҳамон интерес доред. чизе ки ба шумо писанд боша, ҳамон намуд контент ба шумо пешниҳод карда мешавад. мо ҳамин соҳаи блогинга айпушти масхарабозо ҷиддӣ қабул намекунем. шабакаҳои иҷтимоӣ ин на танҳо ҷои масхарабозӣ ё танқиди дигарон аст. хато намекунам агар бугум соҳаи блогерӣ ин як касб аст. касбе ки метавонад бисёриҳора хусусиятҳои хубша нишон бидиҳад. медонам ҳозир фақат нимколаҳо пеши назаранд, лекин бовар кунед, мо блогерои хуб хеле зиёд дорем. шахсан барои ман интернет ранги дӯсти наздикмай. ӯ метавонад ягон чизи нава омӯзонад, илҳом бахшад ва имкониятҳои нав кушоя барои ман. инчунин метавонад душмани ашадии ман бошад, метавонад шарманда кунад ва мағзи сари мара пирри муср кунад. савол фақат як чиз дай: ту интернета чӣ гуна истифода мебарӣ? ҳазор просмотр мегира намегира қаҷонканӣ мекунӣ.